салом алайкум дӯстон, бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. Рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз, ва ҳар ки ҷое бошед худованд нигаҳбонтон бошад. Ва бисёриёт савол мекардин дар ватсапам, дар комментариям савол медодем ки чиба бародар дигар гилпартоиро мақсад навор намекунӣ, партои айнол то охирша бародаро. бисёри ҷоҳода ман худам тоқа мерам, раҳм дуртаре, ба ҳамин хотир вақте гилпартои рафту мақсад навор карда наметавонам. баъзе хонае ҳаста ки гулак занака ҳамсояву дигаш тамошо меояд, дар ӯ ҳолатам бо вабше навор карда наметавонӣ. ҳамин ҳисоб ай ҳамад узр мепурсам, не ки дар навораи пешина ҳасте тарзи гилпартои ранг тайёркунӣ ҳамаш ҳасте. Кадоме ки намефаҳмад дар номерои болои экран мондагӣ бинависонад дар ватсап имо, иншоалло ки мефаҳмонем тарзи тайёр кардани рангам, гилам дар кор бошад, гилшам равон мекунем, ранги тайёр ё ки лак дар кор бошад, тайёр карда дастсафка мекунем ба кадом шаҳру ноҳияе бошад, кадом свете ки маъқулае. Ва бисёриҳо рисунка паталокам мепурсиданд ки дар паталок чӣ хел рисунка ба кадом светҳо бизанем. бародаро аввал сенара гилша нигоҳ мекунӣ, баъдан паталока дилхоҳ рисункае ки хонадор вибр мекунед ё ки хитон мезанед, баъдан метавонед рисунка бизанед. ин ама свети сиёҳхати рисунка партофтам, иҷа майда 3x3 и кухняи 3x3 майда, ба ҳамин хотир ҳам хел рисунка партофтем. агар рисунка памтар мепартофтем, паталок полни пир мешид, ана уда туғрӣ намегирафт. ба ҳамин хотир рисункаи памнев борик партофтем. ва савол медоданд ки таи ҳамин гил дар эмулсия задан обязателен ё ки таи рисунка дар эмулсия сафед кардан обязателен ё не. бардоро вақте эмулсия зади таи гила паталоке фарқ надорад, сафедш кардӣ, дилхоҳ света бизад, заминаш рӯшан бошад, бологишам тариқ вид мета мақсад ба зеб меояд. ба ҳамин хотир шумо метавонед ҳатман таи паталока ё ки барои рисунка баровардан ё ки таи гила танаи стенара сафед кунем, бо беҳтарин меояд. Не ки мо дар ин хона лимони задем, баъдан гил партофтем, гили шоколадни. ба чӣ хотир лимони заем ки хонадор вибр карда ҳамин света хос лимони бизанем стенара, баъдан гил партофем. мо аввал лимони задем, баъдан гил партофтем. ва касоне дар ҳамин хел ремотҳо маъқулае ё ҳамин гило даркорае, метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. илтимос бародаро зангм заден ва кадометар набардоштем телефонтона, хафа нашед ва дар коммент нанависонед ки ю сохт шагирфте, занг мезанем ҷавоб наметаҳед ё номер мемонад болои видео дава ответ наметаҳад. бародаро ман кор дорем, вақте кор дар бошам дар телефон гап зандан наметавонам. ин рӯзоя 1000 кас маро занг мезанад, қатъи ҳар яки ӯ гап занам, мақсад кор ма кардан наметавонам. ва касоне ки мехоҳед ҳамин хел ремонт кардан, дар ватсаи мо бинависонед, ашоти нарх наво суҳбат мекунем, ки ҷоеда ки бошед нархҳоро туғрӣ бигирад, ремонтам мерем. ва дастгирро фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем, дар канал обуна мешем ва дар имо ватсап поделитса кунем, беҳтарин мешавад ва худованд нигаҳбонтон бошад.